шамсиддинро аз рӯзи таваллуд дарди қалб ранҷ медиҳад. ӯ 17 сол дорад. дар сине ки аксар ҳамсолони ӯ бо орзуву нақшаҳои зиёд барои зиндагии баъди мактабӣ омодагӣ мегиранд, шамсиддин ва волидонаш дар ҷустуҷӯи ҳудуди 200 000 сомонӣ ҳастанд. ин маблағ на барои таҳсил дар хориҷ, балки барои наҷоти ҷони писарашон зарур аст. Новосибирск врачка операция кард, 1 миллион гуфт. 1 миллион русӣ. Вақте ки ӯ марда гуфт ки одами ма мисол якум операцияшам ма гузарондагим, гуфт ки 1 миллион 200 000. шамсиддинро як ҷарроҳии мушкил ва гаронарзиш дар пеш аст. ӯ бояд дубора ва ин бор дар хориҷ аз кишвар ҷарроҳӣ шавад. волидонаш мегӯянд бемории шамсиддин дар 8-моҳагӣ муайян шуд ва то 12-солагӣ пайваста ӯро табобат мекарданд. соли 2014 бори аввал ӯ амалиёти ҷарроҳии дилро пушти сар кард ва табибон дар қалби ӯ найча гузоштанд. бо гузашти 5 сол ҳоло вазъи сиҳатии шамсиддин бад шудааст ва ин бор пизишкон ба ӯ тавсия доданд ҷарроҳии дубораро дар шаҳри Новосибирски Русия анҷом диҳад. Якта аппарата фидия операция мегуфта янора мама аппарата едини ӯ дар Россия будааст, дар Ҳиндустон, Россия дар 2 точкада, Ҳиндустон дар Ленинград охираст. рамазон умаров падари шамсиддин ба далели беморӣ аз муҳоҷират баргашта ҷои кор намекунад. дарёфти ин миқдор маблағ барои ин хонаводаи бебизоати онҳо имконнопазир аст. ягона умеди падару писар ба афроди хайрхоҳест ки бо дароз кардани дасти кӯмак метавонанд ҷони шамсиддинро наҷот диҳанд. бино ба иттилои расмӣ дар тоҷикистон беш аз 7000 нафар бо нуқси қалбӣ ба сар мебаранд ки 4000аш кӯдаку наврас ҳастанд. зебо тоҷибоева духтури дилшинос дар шӯъбаи дил ва тарбоди кӯдаконаи беморхонаи қарияи боло гуфт, ин беморӣ дар 10 солаи ахир рӯ ба афзоиш аст. У нас, как говорится, в первом роддоме делают это самое. ҳоло дар таваллудхонаи рақами 1 дастгоҳҳое вуҷуд дорад ки метавонад тифлро ҳанӯз дар моҳҳои аввал дар батни модар ташхис кунад. дар ҳолати муайян шудани нуқси модарзодии дил онҳо метавонанд тасмим бигиранд. ҳафтаи аввали ҳомиладорӣ имкони сақти ҷанин вуҷуд дорад. Этого ребенка, как говорится, делать аборт. танҳо дар 1 соли гузашта ба шӯъбаи дил ва тарбоди кӯдаконаи беморхонаи қарияи боло ҳудуди 1000 нафар муроҷиат карданд ки фарзандони онҳо аз нуқси модарзодии қалб ранҷ мекашанд. масъулини ин шӯъба мегӯянд, ин рақам дар муқоиса ба соли 2018 ҳудуди 50% бештар аст. табибон мегӯянд ҷарроҳии дил мушкил ва гаронарзиш аст. барои гузаронидани ин навъи ҷарроҳӣ дар тоҷикистон вобаста ба дараҷаи он аз 30 то 100 000 сомонӣ зарур аст.